Davlatov фоло کوشش میکند و گل و ببینید چگونه بازیگران ما موفق میشوند. محمد علی عزیزبایف بازیگر رقم هفتم فوتبالباز دسته پرواز حساب را 3-2 میکند و فایده دسته ما در دقیقه آخری رقابت در دقیقه 95 بازی. بعد از چون که با شماره زیادتر بازی داشتند نظر به حریف محمد اقبال دولتف نرسید به توپ، متوجه شوید، ولی نفر دوم محمد علی عزیزبایف به توپ رسید و برداشت بسیار هم مساعدی توپ با داخل جریمه گل ضربه اجرا میشد. حیدر هم دو ضربه و اینک گل بینندگان گرامی. هرچند ضربه اول رو دروازه‌بان ابراهیم ادامپور برگردانید، ولی بعد از آن چطور ما دیدیم فوتبالبازان دسته فاصلات توانستند که گل زنند. محمد علی عزیزبایف با زدن گل موفق میشود در بازی امروزه. و چطور میبینیم بسیار کمانی مخلصان دسته فاصلات فرخور هم به ورزشگاه تشریف آوردند و خیلی فعالانه مخلصی کرده شدند از دسته салом ба алоқамандони футбол ва тамошобинони арҷманди барномаи чеҳрае дар футбол. имрӯз мо дар бораи футболбозе суҳбат мекунем ки роҳи тай кардааш намунаи заҳмат ва ҷустуҷӯи ҳамешагии муваффақият аст. қаҳрамони имрӯзаи мо футболро аз кӯчаҳои таърихии шаҳри истаравшан ва аз академияи ин шаҳри бостонӣ оғоз карда бо ҳунари нотакрори худ зуд таваҷҷӯҳи коршиносонро ба худ ҷалб кард. ӯ ҷавонест ки марзҳоро шикаст ва пас аз дурахши беназир дар тими зодгоҳаш роҳ сӯи чемпионати ӯзбекистон гирифт ва дар ҳайати ҷавонони дастаи металлурги бекобод таҷриба андохт. аммо қалби ӯ ҳамеша бо футболи тоҷик метапид. ӯ баргашт ва дар дастаҳои бонуфузе чун хуҷанд бо силот, парвоз ва борҳо дар истаравшан майдондорӣ карда бозии дилкаш нишон додааст. имрӯз бошад ӯ яке аз бозигарони дастаи пурқуввату овозадори равшани шаҳри кулоб маҳсуб меёбад. ин бозигаре боистеъдод на танҳо дар сатҳи бошгоҳӣ, балки дар ҳайати мунтахаби наврасон, ҷавонон ва тими миллии олимпии тоҷикистон шарафи кишварро бо сарбаландӣ ҳимоя кардааст. меҳмони имрӯзаи барномаи мо муҳаммад али азизбоев аст. имконият аст барои задани зарба. муҳаммад али азизбоев аммо дар ин гол аз муаллифи гол дида саҳми саёди ковусшо бештар аст. равшан ба муқобили клуби марказии варзиш артеш бозӣ мекунад. имконият барои дастаи равшан ва гол. аввалин бор бобоям ҳаким азизбоев чихелги худашон мураббӣ буданд. қатишон стадион бурданд, мегуфтанд бозиро тамошо кун. аз ҳамин сабаб дар футбол ишқ пайдо кардам. баъд бобоям ба дигар мураббӣ супориданд. якум мураббии ман Бахтиёр Холиқов буд. аз синни 10 солагӣ футболро сар кардам. аввалан дар мактаб бисёр бозӣ мекардем. баъди мактаб бо хона мерафтем. як хӯрок хӯрда бо қати рафиқоям мерафтам, бо футбол бозӣ мекардам. дар мактаб мусобиқаҳо мешуд? Не, кам буд мусобиқаҳо. мактаби варзишӣ ба номи Истаравшан буд. аз ҳамон ҷо оғоз кардам. баъд аз ҳамон ҷо тамрин мекардем, мебурдан бозиҳои вилоятӣ, дар вилояти Суғд мешуд бозиҳо, ҳамон ҷо мерафтем. баъд ҷои нағз мегирифтем, ёки дуюм ёки сеюм. баъз чемпионати ҷумҳуриявӣ мешид. дар ҳамон ҷо бисёр иштирок мекардем, футбол бозӣ мекардем. дар вилояти Суғд чемпионат рафт сар шид, мо ҳамин то финал баромадем. дар полуфинал ман ҳамин ҷарроҳӣ гирифта будам. баъд мураббӣ гуфтанд ки ҳамин истироҳат доданд. ҳамонҷа баъд ба финал баромадем ки ҳамонҷа пора бастем ки ай захира баромадам ба майдон ва голи ғалабаовар задам дар ҳамонҷо. баъд ҳамонҷа беҳтарин ҳамлагарро мара чӣ кардан, интихоб кардан. ҳамин дар хотирам мондагӣ аст аз ҳамин кӯдаким.
дар он мусобиқа 8 гол задагӣ будам. خب اولین گلتون در کدام بازی بود؟ چگونه بود؟ аввалин гол дар лига олӣ. نه در همون مسابقه بین نورسان. аввалин гол рости гап дар ёдам нест. اصلا همین هنرنمایی رو از کدام موقع شروع کردید؟ ҳунарнамоӣ аз ҳамин ҳамлагар аз ҳамин сар кардам. баъд ҳолатое ки мешуд ки мураббимон тарафи вингери рост мемонад ба вингери чап мемонад. аслан ҳамин ҳамлагар бози сар кардагӣ. رفتن به کشور خارجی چگونه بود بعد از سه متالورگ؟ баъд аз се металлург уҷа کی شما رو جلب کرد؟ هنرنمایی شما رو کی مشاهده کرد و کی پسند شد؟ мо ҳамин бози рафиқона доштем. хати металлург Ю-21 буд. ҳамунҷа боз кардем ки бози мусовӣ гардид. ман дар унҷа ду гол задам. саиду шавкат ном доштанд. ҳамо дар унҷо бози маро мақбул карданд, писанд доштанд. баъд аз саи металлург таклиф карданд, металлурги ӯзбекистон. در حیات جوانان این دسته شما چگونه برآمد کردید؟ چون محیط بیگانه است و البته مرحله عادت کنی دشوار نبود؟ ман дар ҳаёти ҷавонон як бозиро гузарондем. аввал соли 2020 буд. як гол задам дар унҷо. баъд чихем касали ковид сар шид. баъди ҳамин баргаштам ба хона. ба хона баргаштам ки границао маҳкам буд. ба ҳамин бозиҳо нарафта будем. И баъд айдуюм круг сар кардам бозира. ва камтар қин буд не ки уҷа ҳамин машқ намекардем ҳисоби ки ҳамин чӣ буд. баъде ки рафтем бо мурабби физикӣ бо тамринро оғоз кардем. И бозиҳо хеле ба ман осонтар гузаштанд. ҳамунҷа ба чӣ мегӯянд ба физически форма туғри омадам. И бо бозиҳо пеш рафтам. дар он ҷо чемпион шудем. дар он ҷо 6 гол задагӣ будам. сезон тамом шуд ҳамун сол. баъди ҳамун дигар контракта чӣ накардем ки аз ҳисоби проблемаи оилавӣ. باز برگشتید به حیات ایستراوشان. бале. وقتی اومدید در حیات اساسی جای گرفتید یا که باز هم حیات جوانان؟ не вақти омадам дар ҳаёти асосӣ будам. яке вай соле ки 2021 соли гирим соз нагузашт. дар он ҷо чӣ хеле ки намедонам аз ӯзбекистон омадам. адаптатсия мегӯянд. адаптатсия нашид баре ки одат карда нашид ба бозиҳои мухидмо. баъд он ҷо чӣ даъват карданд? тими Ю-23 جوانان تا 23 سالن. бале бале. аз ҳамун ҷо дар он ҷо мураббимо мубини эргашев буд. ба ман боварӣ кард. бозиҳо дамонданд. боромадем боз кардем, гол задем. аз ҳамун ҷо болотар рафтем. چی مسابقه بود؟ мусобиқаи чӣ? отборочный буд. кубок азия. мо дар он сол якум бор ба чемпионати осиё баромадем. اولین مراتب هنرنمایی شما بود در مراتب. حیات منتخب یا که پیش هم در سطح نورسان شرکت میکردید در حیات؟ дар сатҳи наврасон ҳам ширкат мекардам. در سین و سالهای گوناگون؟ сини гуно аз ҳамин Ю-16 Ю-19 бозӣ кардагам дар ҳамаш. ягон مسابقه بود که شما در آن غالب شده بودید در سطح نورسان؟ یگان مسابقه دیگر؟ бале. дар наврасон мунтахаби наврасон Ю-16 мо ба Малайзия рафтем. кубок азия буд дар он ҷо. дар он ҷо сазовори дуюм ҷо шудем. вале ки якум бозӣ кардам. дар он якум бозӣ ҷароҳат гирифта будам. ба ҳамин дар ҳамун ҷо якум бор дар таърихи Тоҷикистон дуюмро гирифтем мо. مسابقه بعدی که شما هنرنمای خوب نشان داده در حیات منتخب کدام مسابقه بود؟ мусобиқаи кубоки арабо буд. хато накунам дар миср шудагӣ буд. дар ҳамун ҷо хеле хуб баромад кардагӣ будам. ба дастаи чӣ буд? иморот. дар ҳамун даста 3 гол задагӣ будам. мо ғолиб шуда будем. اون هم در سطح بازیگرانی تا 16 ساله بود؟ не уже Ю-21 будӣ. تا 21 ساله. то 21 сола буд.
با کدام دسته بازی کرده در مرحله گروهی بود؟ یا مرحله گروهی بود. یکم بازی با ماروکو بود. دومش خطی دسته امارات و سومش فکر خطا نکنم کمانده آفریقایی بود، جیبوتی. در سه بازی غلبه کردیم، بعد از گروه برآمدیم. ما بعد از همین مسابقه برگشتیم به استراحت، برگشتم خوشو پیشواز گرفتن که تبریک کردن که یکم در تاریخ برآمدیم. بعد آخرام بازیمون بود در اونجا، خطی نمیدونست خطی کدام تیم. آخرام بازی را کردیم، با همین سیزن تمام شد، من به دیگر تیم رفتم. با کدام دسته؟ به دسته خوجان. سبب چی بود؟ سبب حسابی که سببش بسیار است، راستی بخیریم. گفتی گپو یک چی میگن وظیفه نو گفتم قبول کنم برای خودم. یک دعوتی نو برای این برآمده به دسته خوجان رفتگی بودم. هنرنمایی در دسته نو چگونه بود؟ آیا مربی از بازی شما راضی بود در شروع موسم؟ هنرنمایی در خوجان خیلی بزرگ گذشت. من رفتم در اونجا راحت گرفتم. قریب که چند بازی، یک 5-6 بازی اشتراک نکردم. بعد با همین از کماند برآمده رفتم، با روشن کلوب آمدم. همون سال 2022 بود. در نیمه دوم موسم؟ در نیمه دوم، بله. بعد روشن کلوب آمدم، اونجا خیلی خوب شد که اونجا در مربی باوری کرد، بازی آدم میموند. برآمدیم گل زدیم. همون سالی که خطا نکنم، همون سال ما با چمپیونات آفریقا برآمدیم، راحت گرفتیم. موسم چگونه جنبش شد؟ شما یگان عملی نتیجه آور داشته در بله موسم؟ بله، در اونجا من نه بر تیم آمدگی بودم. بازی قطعی دسته تسکا بود. همونجا 85 منیت برآوردم، ایدون خطا نکنم. برآمدیم یک 5 منیت بازی کردیم که همین بازی 0-0 بود، 0-0 بود. برآمدم گل غلبه را زدم در همونجا. از همونجا مربی باور کردن سر کرد. بعد به دسته روشن کلوب همون سال بسیار یاردم کردگی بودم. بعد برآمدیم به آفریقا برآمد کردیم. در موسم بعدی چون دسته روشن در چگونه گفته جام کنفدراسیون فوتبال آسیا برآمد میکرد، البته که بازیگران پرتجربه به مثال لیگیونرها به هیئت این تیم جلب هم شدند. آیا در موسم بعدی نیز در هیئت این تیم باقی ماندید؟ نه، باقی نماندم، به دیگر تیم رفتگی بودم. سبب چی بود که شما هیئت دسته روشن شهر کلوب رو ترک کرد؟ برای که از سبب بگیریم مالیوی به فکرم. مبلغی که تیمی نو پیشنهاد کرد نسبت به دسته قبل بیشتر بود؟ بله، دسته که به تیمی نو رفته بود دسته حاصلات بود. چه گم شما اصولش اینفراستراکچور شرط و شرایطی حاصلات بسیار تر پسند اومد. قراردادی که اونها پیشنهاد کردن؟ بله. بعد یارو رفیقای من همون در دسته حاصلات اشتراک میکرد، بازی میکردن. میخواستم قطعا با بازی کنم. این هم یک سبب کلام بود. چگونه پیشواز گرفتند؟ سرمربی تیم کی بود؟ مربی امین سبحانی بود. مربی خیلی خوب بود. در همون سال ما در مسابقه فدی برآمد کرده بودیم که در باورستان برگزار شدگی بود. همون سال که ما چمپیون شدگی بودیم. جام فدراسیون؟ بله، جام فدراسیون ما همون سال چمپیون شده بودیم، گرفته بودیم کوبک. برآمد شما چگونه بود؟ در اونجا برآمد خوب کرده بودیم. در اونجا 2 گل زدگی بودم. بعد به فینال برآمدیم. فینال قطعی دسته خوجان بود. بعد و بریدسته بودن، یک گل بریدسته بودن. همچنین یک پنالتی کار کردم. یک کاپیتان دستم پنالتی رو اجرا کردن. بازی به مساوی انجام داد. با ضربه سلسله پنالتی بعد غلبه کردیم بر خوجان. خب آغاز موسم چگونه بود در هیئت دسته حاصلات در لیگ اولی؟
оғози мавсим хуб гузаштагӣ буд. Мо дар 2-3 бозӣ ғалаба карда будем. Баъд сабабҳо бисёр буданд ки як команда чӣ хеле ки мегӯянд камтар поён рафтагӣ буд. бо роҳбари даста бо мураббии Амин Субҳонис як суҳбати дӯстона карда будем. баъди ҳамун бо команда бо пешравӣ кардана сар кардагӣ буд. мавсим хеле рости гап ҳамун сол қин гузашт. мо метавонистем ки аз лига олӣ барка хориҷ шавем. Бо қатъи Хатлон бозӣ дошта будем ҳамун сол. мо дар танҳо ғалаба дар кӯ буд. Агар дарҷа мусоҳибе мекардем, мо аз лига олӣ хориҷ мешудем. лига олиро тарк мекардем. ҳамунҷо бозӣ мусовӣ буд, 1-1. ҳам уже хавотир штреса буд ки чӣ мешавад. ҳамунчунин баъд мураббӣ, ман дар захира будам ҳамун вақтҳо. баъд ба майдон баровардам. Як паси головар додам, баъд як гол задам. баъд 3-1 ғалаба кардем бозиро. баъд дар лига олӣ боқӣ мондем. мавсим ҷамъбаст шуд, ба Истаравшан баргаштам бо сабаби оилавӣ. бо ҳам мехостам дар ҳамунҷо бозӣ кунам, дар Истаравшан. чунки ҳамун сол тими нағз ҷамъ шудагӣ буд. баъд аз бо ҳамун Истаравшан рафтагӣ будам. дар дастаҳои ҳамин гуна дастаҳои Истаравшан, Равшани Кӯлоб ки сермухлистарин тимҳо ҳастанд, ҳар як бозӣ хеле хуб мегузарад. баъд ҳар як дастаҳои шаҳрҳое ки меҳмондӯстанд хушрӯ пешвоз мегиранд. ҳар як бозӣ хеле хуб мегузарад ки эҳсосоти шукурамо мухлисоро ҳис мекунем, барое ки ҳар як мухлис медонад ки дар футбол 12 бозингар аст. вақти бештари бозӣ доштед ва ё аз ҳайати захира бозӣ мекардед? бале, не вақте дар Истаравшан уже бисёртар бозӣ мекардам. баъд аз Кубоки Азия буд, ҷоми Осиё. баъд аз онҷо рафта будем, мерафтем бозӣ хуб нишон медодем. дар ҳайати асосӣ бисёр бозӣ кардагам. ҳамун сол бозиҳо хеле хуб мегузашт. бо якум круги мо бале хеле хуб баромад карда будем. бозӣ бо дастаи Вахш хеле хуб гузаштагӣ буд. дар онҷо ғалаба карда будем 2-1. бештар дар фикри ман мондагӣ буд ҳамун бозӣ. аз дерби минтақаи Суғд шумо чӣ хотираҳо доред? чун хеле пуршиддат мегузаранд рақобатҳо дар минтақаи Суғд, махсусан дастае ки Истаравшан ва Хуҷанд агар бозӣ кунанд. бале, дерби Суғд хеле гӯем ранги Эл Классико мегузарад, мисли ки Барселона ва Реал Мадрид. ҳамун соле ки дар хотир дорем, ҳамун қатъи дастаи Хуҷанд бозӣ кардем. як хато накунам, голи Илҳом Баротов задагӣ буд. хеле голи зебо задагӣ буд. бозӣ хеле хуб буд. баъд дар охирон дақиқаҳо ва гол задан. хеле бозӣ мушкил гузаштагӣ буд. мо мехостем онҷо ғалаба кунем. охирон сонияҳо мондагӣ буд. хай ин футбол аст. як рӯз бурд мегирад, як рӯз бохтааст, як рӯз не ки мусови ҳастааст. дар ҳамунҷо мехостем ғалаба кунем, ки нашиде атак бозӣ хеле хуб гузаштагӣ буд. ҳамун бозӣ 1-1 анҷом гузаштагӣ буд. дар онҷо мавсим хеле қин гузаштагӣ буд. аз сабабе ки мо мураббӣ доштем. мураббӣ аз давлати Ӯзбекистон буд, Нумон Ҳасанов. бо сабаби оилавӣ ва ё рафтан, аз тим рафтан, намедонам ки может схемаи футбол иваз шуд. баъд сатҳи бозӣ мо камтар поён рафтагӣ буд. баъд аз дастаи Истаравшан ба дастаи Парвоз рафтам. ба лигаи якум? ба лигаи якум, бале. кадом мавсим буд? кадом сол буд? соли гузашта, соли 2025. дар онҷо ба ё дастаи хуб ҷамъ карда истода будам. баъд мақсад доштам ки ба лигаи олӣ баромад кунам.
парвоз дасте буд ки чӣ хеле ки мегӯям бобои ман Ҳаким Азизбоев чӣ хеле ки ҳамун дастаро дӯст медоштанд ки ҳамин дӯсти худашон дар ҳамунҷо роҳбар буданд. баъд аз ҳамин сабаб мо дар бозиҳои парвоз қатъи бобои ман бисёр мерафтем. гуфтанд ки мо мақсад дорем ба Лигаи Олӣ баромад кунем. баъд ҳамин аз сабаби ки ҳамун ҳурмати ҳамун одам бисёртар буд рафиқи бобом, гуфтем ки бо ҳамин парвозро ба Лигаи Олӣ баровардан даркор аст. ва худоро шукр ба мақсади худ расидем, парвоз ба Лигаи Олӣ баромад. ҳунарнамоӣ дар мавсим чӣ гуна буд дар мавсими қаблӣ? Чун албатта сатҳи рақобатҳо нисбат ба Лигаи Олӣ пасттар мешаванд. оё шумо тавонистед дар Лигаи Якум ҳунарнамоии арзанда нишон диҳед? бале чӣ хеле ки мегӯям сатҳи Якум лига аз чӣ хеле гӯям Суперлигаи худмон пасттар аст. фикр мекунам хато ҳар як бозӣ медонед, ҳар як бозӣ вазбин мегузашт баромон. бозӣ хеле хуб нишон дода будем дар онҷо, голҳои ғалабаро мезадем. ҳар як бозӣ бо мушкилӣ мегузашт. кадом дастаҳо буданд? Мисол дастае буд барои қаҳрамонӣ бо шумо мубориза мебурд? Як муддат дастаи Моҳир буд, баъдан дастаи Сарои Камар буд. умуман бозӣ бо ин тимҳо, махсусан бо дастаи Сардор чӣ гуна ки қайд кардед, чӣ гуна мегузашт? аз ҳама бозӣ вазбинтарин бо ҳамин тими Сардор буд. уже холҳо наздик шуданд ки ҳамин ки ба лигаи касе ҳамин чемпион мешуд, ба Лигаи Олӣ бояд баромад мекард. бозӣ қатъи Сардор буд. дар хона бозӣ доштем. дар ҳамун ҷо баё голро заданд, уже 1-0 бозиро буридаиста буданд. уже ҳама уже переживат кардаиста буд, уже ҳама хавотир шудагӣ. иқа меҳнатҳо, иқа заҳматҳо уже мо қатъи бачаҳо тонистем сарҷамъ шавем. баъд аз қисми якум бо ҳамин бачаҳо ҷамъ шудем, маслиҳат кардем, гапҳои дӯстона, суҳбати дӯстона кардем, баромадем. ҷамъ шуда бозиҳо ғалаба карда будем ба 2-1. баъд бо дастаи Исфара бозӣ доштем, Исфаро ғалаба кардем и дасрочно чӣ биромадем ба Лигаи Олӣ. умуман дар ҳамин фаъолияти шумо бозӣ бо кадом тим хеле мушкил буд? дар ёдатон аст бозии мушкилтарин? қатъи ки бозӣ доштем соли 2021 қатъи дастаи ЦСКА. ду хол ҳамин ришад мекард ки мо ба Африка баромад кунем. ҳамун сол натавонистем ки дар ЦСКА ғалаба кунем. ба мақсади худ ҳамун сол нарасидем. ҳамин бозӣ хеле мушкил буд. так шансҳо бисёр буданд, натонистем истифода бурдан. ҳамун бозӣ дар ёдам ҳаст, дар ёди ҳар як мухлисиста Равшан ҳаст. ҳамун сол метонистем ки ба ҷоми Африка баромад кунем. мавсими баъдӣ чӣ гуна ки медонем ба дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб рафтед. Сабаб чӣ буд? шумо бо дастаи Парвоз тавонистед дар Лигаи Якум қаҳрамон шавед, ба Лигаи Олӣ бароед, аммо дар ҳаят боқӣ намондед. сабаб асосан сабаби молиявӣ буд. молиявӣ. баъд дар дастаи Равшан ки ҳамун худи мураббишон Денис Черишев мураббии худмон даъват кардам, ба мехостам ки бо сатҳи худамро баландтар кунам, бо ин мураббӣ кор карда. баъд ёру рафиқон дар инҷо ҳам бисёранд ки мо дар мунтахаби 23 сола бозӣ мекардем. бисёр бачаҳо ҳамҷо ҷамъ шудагианд. ҳамин ҳам сабаби калон шуд ки ба инҷо биём баромад кунам. баъд дар Равшани Кӯлоб бозӣ кардан ин як чӣ хеле гӯям аз тарафи мухлисҳо як ёрдам мешавад, хеле ангеза мешавад. эҳсосот дар Кӯлоб арена бозӣ кардан ин дигар хеле эҳсосот аст дар ҳар як бозигар. оё тавонистед мавқеи худро пайдо кунед дар ҳайати дастаи нав? бале дар ин ҷо чӣ хеле ки охир мураббӣ ҳозир фикри мураббикатӣ дар ҳайати асосӣ намондаистам. яке ман мебурам гол мезанам, голи ғалабаҳо рамзам дар дастаи Парвоз задагӣ будам. мебурем нишон медиҳем, хаёли фикр мекунам мураббӣ фикри худша дорад. голи ҳаракат карда ҳайати асосиро мегирем.
аз ҳамин голҳое ки шумо ба ҳадаф расонидед, голи зебутарин ба фикри шумо кадом гол буд? Ба дарвозаи кадом тим задед? ҳамин сол ҳамин мавсим Не дар умум, дар фаъолияти касбӣ? дар фаъолияти касбӣ дар дастаи чӣ буд, артиш дар соли 2019 буд. Ман якум бор дар онҷо дар лига олӣ баромад кардем. Аввалин голи ман дар дарвозаи артиш буд. голи ғалабаовар буд. Амин пас омад, тӯбро ман кардем, ба пои чап ман кардем, ба поиро задем, гол шид. Бозиро ғалаба кардем. голе ҳаст ки то ҳол аз он ифтихор мекунед? бале, дар дастаи Иморот зарбаи ҷаримавӣ амин масофаш 30-35 метр буд. ҳамонҷо бозӣ 2-1 ба фоидаи ки буд? Иморот буд. капитани дастамо Амадони Камолов буд. баъд мехостанд ки амин просто падача кунам. ман гуфтам ки Амадонида, гуфтам биё ман мезанам худам. рафтам мезанам ва гуфт ки Муҳаммад хеле дур аст. гуфт хай ҳеҷ гап негуфтам, я боку чӣ бояд бизанем, я худам уберинам. гуфтам гуфт хай бизан. аз ҳамун 35 метр масофа задам ки гол шид. бозӣ мусовӣ шид. баъд аз он ана ҳамун гол хеле ба хотираи ман мондагӣ аст. хеле голи зебо аст. аз он ифтихор мекунед? ифтихор мекунам. ягон имконияте буд ки аз даст рафт? фурсати хеле хуб буд барои задани гол ва шумо он имкониятро истифода набурдед ва барои ин чиз аз мураббӣ сарзаниш шунидед? бале, 2 рӯз пеш вақте ки дастаи артиш метонистем мусовӣ кунем, бозиро дар ҷо ғалаба кунем. ҳамонҷо бо усули гуфтам челси ба мезанам. ба фикрам 2 ё 3 ҳолат ҳамин амалро кард? бале, 2 бор ба фикр 2 бор шид. баъд ба ту нарасидем. баъди ҳамин даромадем ба раздевалка. мураббӣ хеле танқид кардам, бисёр гап задам. умуман дар футбол чӣ орзу доред? орзуҳое ки ба он ҳоло нарасидед? орзуҳое ки амин мехоҳам як бор дар амин мунтахаб бо баромада дар ҳайати асосӣ бозӣ кунам. ана амин орзу мондагӣ аст дар футбол ки баромада ба мунтахаби Тоҷикистон кӯмаки худро расонам. паёми охирини шумо ба мухлисон ва ҷавонони тоҷик чӣ паём ҳаст? чӣ таманниё доред? ба ҷавонон мехостам гӯям ки меҳнат кунам, падару модарро ҳурмат кунам, аз болои худашон кор кунанд ки ба ҳамон қуллаҳо мерасанд. Васил буд Ансор Ҳабибов аз тими Арсенали Русия идомаи ҳамлаи бозигарони мо. Камолов бисёр як гузариши хуб пас анҷом мешавад. Зарбаро мунтазирем ба гол. Муҳаммадалӣ Азизбоев ҳисобро мекушояд дар дақиқаи 39-уми рақобат. Раҳнамоӣ кард Амадони Камолов. Як гузариши бисёр хуби ӯ буд ва пасро барои футболбозоне ки дар назди дарвоза қарор доштанд таъмин кард ва Азизбоев бо як ҳаракаташ тӯбро ба анҷом шуд. توجه میکنه به ادامه حمله ایمان پاس به کنار Амадони Камолов سویتو با جانب Камолов فرصت و گل فرصت ها همین گونه باید استفاده برند محمدعلی عزیزباєв با سر توپ رو به درون دروازه روان میکند یا توجه میکنیم پسی شریفов با Амадони Камолов بسیار خوب درک کرد که محمدعلی عزیزبоев дар кадом мавқеъ ҳаст. ӯ чандон баланд ҳам наҷаҳид. Аслан қомати бозигарони Непал ҳам хеле паст буд. Ва муваффақ шуд ки тӯбро ба сар ба даруни дарвоза равон кунад.